ассалому алайкум дӯстон, ҳамватанони азиз, подписчикои азизи мо. Тавре мебинед Холаи ГУЛИЗОР аз деҳаи Шоразм, нохияи Вахдат саҳар кати нони гарм пухта истодааст, нони учагӣ. Дар дедон алов мекунанд. Ҳамаи мо ин рӯзоро гузарондагим, дар дедон алов мекардем, нон мепухтем ва ҳозир ба машомам бӯи нони тоҷикӣ зад. Дӯстои азиз, худои меҳрубон Холаи ГУЛИЗОР умракша дароз кунад, дастакотон дарда набина. Холаи азиз, занҳои меҳрубони мо, занҳои ҳунарманди тоҷики мо зинда боше ва ин қадар ҳунаротон, меҳмондӯститон, меҳрубонитон, худои меҳрубон ҳамаи моро дар паноҳаш нигаҳ дора. дӯстони азиз, Холаи ГУЛИЗОР нони тоҷикӣ пухтестай, шумо ролика тамошо кунед. Дар дедон пухтестай, бисёр ҳам хушрӯ ва маза. ва нигоҳ кунед, дедони тоҷикӣ да хуши ҳамамон мерава барои нони тоҷикӣ. нигоҳ кунед, нонпазии Холаи ГУЛИЗОРа. анаку бегаӣ ба авқот кайф када мехӯранд. айтани мо ҳам хӯрен Холаи ГУЛИЗОР. нонҳои гарми тоҷикӣ. саломат бошед дӯстои азиз, лаҳзае ки бо мо будед.